доир ба кабудизоркунӣ ва хӯрамгардонии кӯчаву хиёбонҳои шаҳри турсунзода имрӯзҳо корҳои назаррас бо маром идома дорад. Дар майдони парчами давлатӣ ва маҳаллаҳои аҳолинишин аз ҷониби кормандони муассисаи манзилии коммуналӣ ва хоҷагидории шаҳр беш аз 5000 беғ гулҳои садбарг шинонда шуд. Кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зист вобаста ба риояи талаботи агротехникӣ доир ба шинондану нигоҳубин ва парвариши гулҳо байни кормандони муассисаи мазкур корҳои фаҳмонадиҳӣ мегузаронанд. омадани фасли баҳор тайёрии мо барои ободонӣ, домо, маҳалла ва қимичор ва домои баландошиёна оғоз кардем кора. Ҳамагӣ мо дар ҳамин омадани баҳор ҳозир як 200 та арча шинондем, 1000 та қаламча гулҳои садбарг. рӯзҳои шанбе бо сокинони маҳалла ҳама каса дастаҷамъона суботникӣ мегузаронем, доморо тоза мекунем, ҷӯйборҳоро тоза мекунем. ободӣ барои баҳор тайёрем. бо оянда бо тайёрӣ дида истем ки бо бисёртар кӯшиш кунему маҳаллаи чора обод кунем. сокинони шаҳри турсунзода дар ҳамаи ҷамоату деҳот корҳои зиёдеро баҳри зебогии маҳалли зист матраҳ намуда имрӯзҳо барои сарсабзу хӯрамгардондани кӯчаҳои марказ кӯшиш намуда истоданд. дар чороҳи душанбе турсунзода дар мавзеъҳои алоҳида сокинони ҷамоату деҳот ва кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр тасмим гирифтанд ки гулҳои ҳархела ва дарахтони сояафкану ҳамешасабз шинонида гирду атрофро аз партов тоза намоянд ва баҳри ободии ин гӯшаи ватан ҳиссагузор бошанд. мо ҳар сол қиттаи гармхона тасмим мегирем ки барои обод кардан шаҳри худамо турсунзода зиёда аз 400,000-500 000 гулҳои ҳар хели ороишӣ баровардан ва шинондан. имсол аллакай 100,000 гулҳои парвариш мо тайёр кардем. гули виола, петуния, катарантус бо салвия парвариш дорам. асосан тухмаи гулҳои мо ай хориҷа, ай шаҳри Ленинград, Санкт-Петербург ва Москва ворид мешавад. тибқи маълумотҳои шӯъбаи ҳифзи муҳити зист бо мақсади сабзу хӯрам гардонидани шаҳр дар мавсими нави кабудизоркунӣ беш аз 50,000 беғ гули лола, зиёда аз 5,000 беғ гулҳои гуногунранги садбарг ва беш аз 3800 ниҳоли дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ шинонида шудааст. хӯрамгардонии муҳити зист дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳот низ муташаккилона роҳандозӣ гардидааст.